գրյա Համբա պիոնի գզաշտ Նեքի մադա խոթի ռամոնղ Best Rap Stars Records. Allo родной да кջոյ биё мада пива барым биё ҳолым хела бадай пеши харгушак бибарым гапш нест яка ҷон мерасима камтар пас омад гуфака чӣ ҳол ай компи тух када кидмаст акаи ҷаки овардид ё ки бо ғами арусид находака пиён шавида ҳами рӯзи зод рӯзид дирӯзака зод рӯз дори бутулка таусы бимонама интизори тай биё барым та хона то эле мара чилшаш бар харгушак ма бинам руша ака харгушак неса шука да хонаи шуша мевай мара интизора ки бирам табрикм кина зод рӯз мубора гуфта гирифта қичоқм кина биё бирем дер накине мара интизор мешава имрӯз пага харгушак дака кудакдор мешава эраной чи хели кудаголи вахидиш кудака да таво дӯстиш медорим барои мара харгушака эраной хабар надори арусит фата пӯшидак рӯзи туюш баханда бидаст шадига даст қапидак фаромӯш кадиш ки тера дига неси ты да ёдиш уда хонаи шавҳариш ты бошада тай домиш беҳуда интизор меши касера парво надора биё бирем ака хона ҳама тера нигоҳ дора чӣ хебади иқа гапо майли гуфта бирам хона боя рост када бизаним то ки бишавм девона даҳ соли ҳаётим якм борай маст шидестам тыра оварда да ёдим дасти почам ларзидестай ты хирсан қати шавҳарит маззадаги мурдагиим соатам ку сеи шавай да тайдомтон шиштагиим аввал ту ку намехости даи чизо даст бизаним озизадаги клетим ба суратит гап мезаним бин ки диюми февралай назди да зод рӯз кадестай петачоки ҳар дофа да бақлашка шикоф кадестай наход фаромӯш кунӣ ты ҳароми зод рӯзи мара ай рӯзе ки шукади сиёҳ кади рӯзи мара гум кадам ханда кадана дои мегардим аз и ханда чи ай намедонам фақат дидам шад аз майли